салом бинандагони азиз. Дар замони имрӯза соҳаи илм ва инноватсия дар меҳвари асосии рушди иқтисодии мамлакат ва сиёсати пешгирифтаи ҳукумати кишвар қарор дорад ва ҳоло соҳаи маорифро бе инноватсия тасаввур карда наметавонем ва ҳатто дар паёмашон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд намуданд, ки бояд иқтисодиёти рушдкарда ва устуворе роҳандозӣ намоем, ки ба илм ва инноватсия вобастагӣ дошта бошад. ва ба хотири ин суҳбате дорем бо номзади илмҳои иқтисодӣ, омӯзгори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Ҳусейн Носирзода. муаллими азиз, хушомаданд. ҳоло ҷаҳони имрӯз, яъне дар назар дорам ҷаҳоне ки рушд карда ва тараққӣ карда ҳаст, дар асл дида истодаем, ки бо навгониҳои хеш, бо инноватсия, ба даст овардани тадқиқотҳои илмӣ дар соҳаҳои гуногуни иқтисод бар аъло пеш рафта истодаанд ва ҳамин нуктаро низ пешвои муъаззами миллат дар паёми хеш қайд намуданд, ки акнун замоне расидааст, ки мо аз илм, инноватсия ва тадқиқотҳои илмӣ бештар кор бигирем ва тавонем соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллии хешро рушд бахшида бошем. ҳоло муаллими азиз қайд мекардед, ки инноватсия, рушди соҳаи инноватсия дар рушди соҳаҳои гуногун ба мо чӣ дода истодааст ва чӣ медиҳад ва ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити имрӯза дар кадом қисмат қарор дорад? албатта шумо дуруст қайд кардед. Сараввал аз паём гуфтед. Паём ин як барномаи мукаммалшудаи таҳлилӣ ба ҳисоб меравад, ки ҷанбаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангиву варзишро дар бар мегирад ва бевосита президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти иқтисодиву иҷтимоӣ ва такмил додани низоми нави иқтисодӣ дар паём бештар гуфтанд ва паём, ки имсол аз ҷониби президенти кишвар ироа гардид, як навгонии худро ҳам ба худ хос дошт. аз ҷумла дар ин паёми навбатӣ такя намуданд президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба самти иқтисоди рақамӣ ва рушди бемайлони иқтисодӣ гуфтанд. ҳоло мо бибинем аз маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ агар сухан кунем, вобаста ба солҳои гузашта 3,4% зиёд шаст ва дар маҷмӯъ 7,6%-ро ташкил медиҳад, ки ин бевосита таъсири илм ва инноватсия мебошад, ки равандҳои иқтисодиву иҷтимоӣ назар ба солҳои қаблӣ хеле рушд карда истодаанд ва назари президенти кишвар низ дар ин самт ҳам бештар буд, ки бояд мо ба самтҳои рақамикунонӣ, ба самтҳои бештар тақвият додани ҳукумати электронӣ, инчунин ба самти илм ва инноватсия диққати аввалин дараҷа диҳем ва инчунин ба ҳукумати кишвар, ба ниҳодҳои иҷтимоӣ низ дастур доданд, ки вобаста ба ин самт тақвиятҳои хешро низ пешниҳод намоянд. ба хотири ин низ соли гузашта ҳукумати кишвар, хусусан пешвои муъаззами миллат, солҳои 2025-2030-ро ҳамчун солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд. ва бибинед, дар ин замина дар баробари оне, ки ҳоло пеш аз эълон гардидани ин солҳо, инчунин ҳукумати кишвар як фармони бисёрам саривақтӣ ва заруриро роҳандозӣ карданд, оид ба пардохтҳои ғайринақдӣ. ҳоло бибинед, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба вусъат додани пардохтҳои ғайринақдӣ ва дигар дар минбаъда вақт тамоми пардохтҳое ки сурат мегиранд бояд ба тариқи ғайринақдӣ сурат бигиранд. яъне ин ҳам як навгони, як инноватсия дар қисмати пардохтҳо буд, дар қисмати рақамикунонии бахши соҳаҳои гуногуни иқтисодӣ миллӣ буд. ва акнун ки мо эълон намудем, ки солҳои 2025-2030 ҳамчун солҳои рушди солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия аст. акнун зина ба зина барои ин бояд чӣ кор кунем? бинед, дар қисмати аввал дар сохтори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ рӯи кор омад, ки бинед, фикр мекунам ин агентии, ин сохтори давлатӣ метавонад дар оянда ташаббусҳои бисёр хубам пешбинӣ кунад дар фаъолияти хеш, чаро ки мо хоҳем нахоҳем дар замони ҷаҳонишавӣ бо анамин технологияу зеҳни сунъиву инноватсияу дигар мафҳумҳо рӯбарӯ мешавем ва имрӯз ҷаҳон дар фаъолияти хеш бештар аз ҳамин зеҳни сунъиву аз инноватсияҳо кор мегирад ва он давлатҳо ва он мамлакатҳои ҳоло
сол ба сол рушду муваффақ шуда истодаанд дар соҳаи гуногун ки албатта аз тадқиқотҳои илмӣ аз навгониҳо ва чиқеле ки шумо дуруст кардед аз инноватсияҳо рӯи кор гирифта истодаанд. дар ин қисмат чӣ мегуфтед? албатта шумо дуруст қайд кардед доир ба маблағҳои ғайринақдӣ гуфтед. Бубинед дар дебочаи паём низ аз ҷониби президенти кишвар муҳтарам Абдулраҳмон хуб қайд мешавад ки мо бояд ба низоми билингӣ гузарем ки ин як мақсади асосии гузариш ба низоми билингӣ ин чист? Бартараф намудани омилҳои инсонӣ аст. Яъне камбудиҳо дар инҷо ошкор шуданд аз ҷониби баъзе сохторҳо ва президенти кишвар низ як мисоли хубам оварданд ки вақте ки мо низоми билингиро насб кардем баъзе омилҳои инсонӣ бартараф мегардад ва метавонад ки ба рушди низоми иқтисоди рақамӣ замина гузорад. яъне ин дар қисмати пардохтҳои пардохтҳое ки ба ивази истифодаи нерӯи бале ва мо ин низоми билингиро ба ҳамон мақсад истифода бурдем ки омилҳои инсонӣ бартараф шаванд ва ҳамчунин ба рушди бюджет ба рушди низоми иқтисоди рақамӣ замина гузорад. Ва дар ин баробар шумо дар бораи илм гуфтед, тадқиқотҳои илмӣ гуфтед. Ҳоло бибинед дар Ҷумҳурiyati Ӯзбекистон ки замони рушди бемайлони иқтисодӣ дар ҷаҳон қарор дорад, Ҷумҳурiyati Ӯзбекистон ин масъалаҳоро дар мадди аввал гузоштааст. Алахусус ҳукумати кишвар, президенти мамлакат муҳтарам Ғуломон дар ин ҷода диққати махсус медиҳад ва барои соҳаи рушди илм ва инноватсия тадбирҳои заруриро низ андешидаанд. ва дар баъзе муассисаҳои таҳсилоти олӣ марказҳои илмӣ тадқиқотӣ ташкил карда шуданд. Ҳоло бибинед аз ҷониби Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон чандин тадбирҳо низ лоиҳаҳо низ ба вуқӯъ пайвастанд ки барои заминагузории рушди иқтисодӣ инноватсионӣ як мусоидакунанда мебошад. Дар баъзе муассисаҳои таҳсилоти олӣ низ шӯроҳои диссертационӣ ташкил карда шуданд ки ин заминагузорӣ ба рушди илм мебошад, ба рушди инноватсия мебошад. Аслан ҳамин мафҳуми инноватсия худаш илм аст. Натиҷаҳои илм дар тадқиқот мебошад. Барои ин бояд чӣ кор кард? Яъне ҳамгироии илм бо амалияро бештар бояд тақвият бибахшем ки ҳамгирои илм агар вақте ки тақвият бахшида шуданд метавонад инноватсия ба вуқӯъ пайвардад. Яъне ки дар он ҷо навгониҳои илмӣ ба вуҷуд мебиёянд, дар он ҷо андешаҳои нав ба вуҷуд мебиёянд. Ин ҳамаи ин сарчашмааш ҳамин аст. Ҳамчунин дар паёмам зикр гардид ки мо бар рушди иқтисодиву иҷтимоӣ маблағҳои калонеро сарф кардем аз ҷониби бюҷети кишвар ба маблағи 670 миллиард сомонӣ ки инам сарчашмааш чӣ аст? Ташкил намудани фазои илмӣ дар Ҷумҳурiyati Ӯзбекистон, ташкил намудани фазои сармоягузорӣ барои соҳибкорон. Ин ҳама сарчашма аз ҳамун маблағгузориҳо ва дастгириҳои бевоситаи ҳукумат аз ҷониби ҳукумати кишвар, аз ҷониби алахусус президенти кишвар низ оғоз меёбад. бисёри донишгоҳҳои мо айни замон озмоишгоҳҳои гуногуне таъсис дода шудаанд ки дар онҷа корҳои илмӣ тадқиқотӣ бурда мешаванд ва фикр мекунам анамон идеяу инноватсияу навгоние ки устодо дар корҳои илмӣ тадқиқотишон анҷом медиҳанд метавонанд дар ин озмоишгоҳҳо рӯи кор биёранд ва барои истеҳсолот пешниҳод карда бошанд. Дар баробари ин инчунин паркҳои технологӣ низ таъсис дода шудаанд ва ҳатто аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба васеъ намудани фаъолияти паркҳои технологӣ ва дар заминаи паркҳои технологие ки дар донишгоҳҳо фаъолият мекунанд истеҳсоли кадом як молу маҳсулоту кадом як расонидани хизмате пешбинӣ шудааст. Ҳоло бибинед рушди фаъолияти соҳибкорӣ низ дар ҷумҳурияти Тоҷикистон бисёр хуб рафта истодааст ва ҳоло гуфта шумо метавонед ки онҳо яъне соҳибкорон низ оё аз инноватсия аз навгониҳо истифода мекунанд ва ё не? Дар ин қисмат чизе? Албатта шумо дар бораи паркҳои технологӣ, марказҳои илми тадқиқотӣ гап задед. Бисёр андешаи хуб аст ва дар муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар имрӯз ба самти илм ва инноватсия диққати махсус медиҳанд ва алалхусус барои ташкил намудани равандҳои истеҳсолӣ ҳамкориро бо сохторҳои ғайрибюҷетӣ, яъне корхонаву коргоҳҳо бароҳ монда шуданд. Алалхусус донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон низ дар ин самт саҳми арзанда гузошта шудааст. ва бубинед ҳоло дар донишгоҳи мо низ дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон лоиҳаҳои нав низ бароҳ монда шуданд. Инчунин семинарҳои илмӣ инноватсионӣ ташкил карда шуданд, аз ҷумла семинари навоварон ташкил шуданд ки худи ҷавонон дар ин бештар ҷалб шудагиянд. Худи ҷавонон лоиҳаҳои навро пешкаш менамоянд ки ҳам аз ҷониби донишгоҳ ба сохторҳои давлатӣ пешниҳод мегарданд.
корхонаҳои хусусӣ низ ба маҳфилҳои илмии донишҷӯён ҷалб мегарданд ва андешаҳои донишҷӯёнро ба худ мегиранд ва барои рушди анамун минбаъдаи иқтисодиву иҷтимоии самти корхонаҳо истифода мебаранд. Бале, чандин ҷавонони мо аллакай дар баробари таҳсил бо корхонаҳо робитаи зич дорад, кор мекунанд, фаъолият мекунанд ва андешаҳои худро дар бораи рушди анамун инноватсионии корхона мегӯянд. Лоиҳаҳои инноватсионӣ ки доранд пешниҳод мекунанд ва аз он корхонаҳо метавонанд истифода баранд. Санадҳои татбиқ низ унвонҷӯён мегиранд ки ин як саҳмгузор аст ба рушди инноватсионӣ. Дар бораи корхонаҳои саноатӣ бигӯем, агар имрӯз ки замони рушди иқтисоди рақамӣ аст, корхонаҳои саноатӣ бояд диққати аввалин дараҷа ба интеллектуализасияи рақамикунонӣ бояд диҳанд. Интеллектуализасияи рақамӣ ин барои чи аст? Ин дониши такмилёфтаи мутахассис аст. яъне ҳамон мутахассисоне ки дорои дониши баланд ва истифодаи фарҳанги хуби техникӣ доранд бояд ҷалб кананд ва дар корхонаҳо дар раванди истеҳсолот онҳоро чи сафарбар намоянд ки идеяҳои хуб дар истеҳсолот диҳанд ва мақсади асосии анамин корхонаҳо барои ҷалби мутахассисони баланд чи аст? Ин рақобатпазирии солим дар бозори истеҳсолӣ аст. дуруст қайд кардед. ҳатто дар паёмашон низ пешвои маъзаи миллат вобаста ба анамин тайёр намудани мутахассисони сатҳи баланди касбӣ гуфта гузаштанд ва ҳоло бибинед, яке аз масъалаҳое ки бевосита дар таваҷҷӯҳи аввалин дараҷаи ҳукумати кишвар аст, ин тайёр намудани мутахассисон дар самти барномасозӣ ва фикр мекунам барномасози имрӯза низ бояд бархурдор аз ҳамон мафҳумҳои инноватсия, аз илмҳои дақиқ, ҳамин чиз бояд бошад. Чаро ки мо имрӯз мехоҳем барномасоз як нафареро тайёр намоем, касбияташро баланд намоем ки тавонад дар соҳаҳои гуногун аз ҳамон технологияи замони имрӯз истифода барад. Чунки дар шароити имрӯза вақте ки мо мехоҳем дар коргоҳу корхонаҳо ҳамин таҷдид кунем, онҳоро навсозӣ кунем, технологияи навина ворид кунем ба хотири истеҳсоли моли нав, ба хотири як идеяи нав, албатта барои вай як мутахассиси хуби донандаи забони ҳамон технология лозим аст ва бе ҳамин гуна барномасозон, бе он нафароне ки аз илмҳои замони муосир, аз техникаву технология, аз забондонӣ дур ҳастанд, наметавонем онҳоро фаъолият карда кор бурда. ҳамин хеле немалим. ҳоло бубинед, ҷавонони мо имрӯз майл ба хондан бештар доранд, зеро дастгирии ҳукумат дар ин самт бисёртар аст ва ҷавонон барои барномасозӣ ҷалб мешаванд ва ҳатто курсҳои иловагӣ низ мехонанд ҳатто барои барномасозӣ. Барои чӣ? Зеро ки тамоми корхонаҳои санъатӣ ба барномаҳои нави рақамикунонӣ ниёз доранд. ҳоло бубинед, солҳои охир гузариш ба иқтисоди рақамӣ шуда истодааст. Корхонаҳои санъатӣ ба автоматизатсияи рақамикунонӣ ба ҳисобгири муҳосибӣ гузаштагианд. ин чи аст? Барои чи? Чиро медиҳад? ин аслан барои натиҷаи ниҳоӣ расидан, шаффофиятро ба даст овардани анам корхонаҳо аст. ҳоло ҷавонони мо низ аласхуз донишҷӯёни донишгоҳи давлатии молия ва иқтисодшуносӣ низ дар ин самт бештар шавқу равғат доранд ва мо низ аз фани ба ҳисобгири муҳосибӣ дарс метиҳем ва ин барномаҳоро дар онҳо меомӯзем. аввалин дараҷа барои мутахассис донистани забонҳои хориҷӣ аст. забони русӣ, забони англисиро аввалин дараҷа аст, чунки ҳамаи барномаҳо забони хориҷӣ хати ҳастанд. инчунин озмонҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили муҳаққиқ ва ихтирокори ҷавон, олими сол низ аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст ва бибинед ҳамин гуна озмонҳо ки инҳо худ аслан навовариро талаб мекунанд. бибинем масалан озмуни муҳаққиқ ва ихтирокори ҷавон худаш мазмунаш ҳамин аст ки ихтирокорӣ дар ҳамон манбау дар базаи
инноватсия рӯй медиҳад. Замони он расидааст ки бояд соҳибкор, сармоягузор, коргоҳ, корхонаҳои гуногун бо анамин гуна нафарони муҳаққиқ, ихтироъкор, гӯем ки дорои лоиҳаҳои гуногуни инноватсионӣ ҳамкориро вусъат диҳанд, тавонанд анамин аз наздик бо лоиҳаҳои онҳо шинос шаванд ва дар процесс, дар раванди истеҳсолоти худ ин навгонии онҳоро ҷорӣ карда бошанд. Дар ин қисмат чизе рӯшанӣ меандохтед? корхонаҳои истеҳсолӣ, корхонаҳои саноатӣ ба ҳамон кадрҳое ки ниёз дорад ки дониши хуби технологӣ дошта бошанд ва ҳамчунин фарҳанги истифодаи технологияро дошта бошанд. вақте ки мо дар корҳои тадқиқотӣ бештар назари худро дидему ва мушоҳидаам кардем, бештари корхонаҳо ба мутахассисони баланди дорои техникӣ дошта, яъне ки маърифати технологияро мефаҳманд, ба онҳо диққати аввалин дараҷа медиҳанд ва алахусус аз надоштани мутахассисони барномасозӣ танқисӣ мекашанд. анамун семинарҳои илмӣ, анамун маҳфилҳои илмие ки дар муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар баргузор мегарданд, ин заминагузор аст ба анамун рушди иқтисодиву иҷтимоиву лоиҳаҳои онҳо лозим меоянд дар раванди истеҳсолоти корхонаҳои саноатӣ. андешаҳое ки шумо дар ин ҷо гуфтед, албатта ҳамаи онҳо аз чӣ сарчашма мегиранд? Аз он сарчашма мегиранд ки ҳукумати кишвар пайваста барои соҳаи илму маориф, барои самти инноватсия, рушди соҳаҳои гуногуни дар назар дорам техникию технологӣ бисёр диққати хуб дода истодааст ва дар тамоми муассисаҳо, таълимгоҳҳо, марказҳои таълимӣ кӯшиш мекунанд ки ҷавонони имрӯзи моро барои омӯзиши анамин гуна самту соҳаҳо роҳандозӣ равона кунанд. ва шумо ҳам дуруст қайд кардед ки имрӯз коргоҳ корхонаи мо ва бизоред кадом соҳаи самти истеҳсолӣ набошад, ниёз ба кадри баландихтисос бо дониши замони муосир, техникаву технология, аз лиҳози истифодаи фарҳанги техникиву технологӣ бояд баланд бошад ва ман фикр мекунам замоне расидааст ки бояд мо омӯзгорон, устодон ва хоса соҳаи маориф кадрҳоеро барои истеҳсолот тайёр намоем ки дар асл тавонанд ба талаботи ҷавобгӯ ба талаботи имрӯзаи анамон коргоҳу корхонаҳо бошанд. як чизро мехоҳам хотиррасон кунам ки дар ҳамин паёмҳое ки аз ҷониби президент ироъ мегарданд, як мафҳуми хубе ҳаст дар ҳамон саноаткунонӣ бо суръат. анамин сарчашмас аз куҷо аст? саноаткунонӣ бо суръат. сарчашмаи ин анамин татбиқи технологияҳо дар раванди истеҳсолот аст ки суръати истеҳсолотро, суръати анамун саноати корхонаро нишон медиҳад. яъне ки президенти кишвар назари чӣ доранд? назар ба анамун татбиқи технологияҳои инноватсионӣ, татбиқи технологияҳои нави замони муосир дар раванди истеҳсолот бошад ки саноат бештар шавад ва мақсади асосии президент ҳамин аст ки бояд нишондиҳандаҳои макроиқтисодии соҳаи саноат дар арсаи байналмилалӣ баланд бардошта шавад. яъне мо бояд дар арсаи байналмилалӣ саноати худро нишон бидиҳем ва бидонем ки ҳукумати кишвар дар ин масъала бештар таваҷҷӯҳ мекунад ва аслан чи аст қоида мақсади асосии ҳукумат? мақсади асосии ҳукумат ин аст ки бояд мо дар арсаи байналмилалӣ анамун молу маҳсулоти истеҳсолшудаи ватании худро нишон бидиҳем ки тоҷикистон низ дар баробари дигар давлатҳо метавонад ки рақобатпазириро дар байни дигар давлатҳо нишон бидиҳад. анамин аст мақсади асосӣ. акнун ҷавони имрӯзи мо, донишандӯзи имрӯзи мо аз илмҳои замони муосир пайваста огаҳӣ пайдо мекунад ва аз техника ва технологияи навин бархурдор мешавад ва дӯстдори китоб, дӯстдори илм ва пайванд ба тадқиқотҳои илмиро бештар интихоб мекунад. ҳоло суҳбате доштем вобаста ба рушди илм, технология ва инноватсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо омӯзгори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Ҳусейн Носирзода. саломат бошед.